Зафира Б соли барориш 2005. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз, ҳуҷҷатош яксолина, муоинаи техникии яксолина дорад. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Дохили салон ду электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш чӣ хеле ки дида истодаед механик, сириплер дорад, центр замок, пробег 257 ҳазор километр пробег, мултирол, рӯлош лифт. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Дӯстон, сиденияш мана лахтагин, лекин аболош нехе рӯйкашҳои замонави кишидагӣ. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш бензин буда. Расходаш 8 литр киди 100 километр мегардад дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 752 11 80. Зафира Элеганс соли барориш 99. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ду оиначаҳои пешаш электроника, коробкаш механик, инҷа USB плеер дорад, мултирол, пробег 253 ҳазор километр пробег дӯстони азиз. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш газ бензин. Гази Евро 4. Расход чандта? Расход номаълум гуфтсен, но обычно инҳо 10 та газ киди 85 90 та мегардад дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Мошин 50 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 957 11 91. Зафира Б соли барориш 2006. 3 моҳ пеш аз вагон фуровардагӣ будиям. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин ҳуҷҷатош мана моҳи сентябр уже оинаҳои сиёҳшишаш моҳи октябр дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. 4 электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик, ва инҷа CD плеер дорад, обогрев сидени, центр замок, режими спорташ ҳаст, мултирол, рӯлош лифт, пробег 233 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Мотор 2.2 Экотек, сӯзишвориш бензин. Расход чандта? 8 литр. Расходаш 8 литр, 10 литр ва 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 ҳазор сомон гуфтосиян бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 771 71 16. Зафира Элеганс соли барориш 99. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ин ҳолати балонош. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, инҷа USB плеер дорад, мултирол, пробег 273 ҳазор километр пробег. Ман ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанд? Расходаш 10 литр газ киди 90 километр мегардад. Дӯстон, ҳуҷҷатош то моҳи сентябр. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 53 000 сомон. Бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 677 00 86. Зафира Элеганс, соли барориш 99. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ду ойначаи пеш электроника, коробкаш механик, инҷа сидплеер дорад. 358 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанд та? Расходаш 10 та газ ки 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, дар ҳолати хуби техникӣ. Нархи мошин 48 000 сомон. Бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 677 00 86. Opel Astra G, соли барориш 2007. Мошин вагон. Вагонни дӯстон, ва ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Боз қафош ба 4 пахроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, дӯстон, коробкаш механик, ва инҷа сидплеер дорад. Пробег 173 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Расходаш 10 та газ киди 100 зиёд мегардад, дӯстони азиз. Бензин киди бошад 6 литр, 7 литр ба 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 55 000 сомон. Бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 314 14.